Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 27 июни соли 2021 1000 рубл 156 сомонӣ ва $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кор. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, сехонага квартира дар сеюм ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. Сехонагая ҳама хонаҳош калонанд, лекин мутаассифона маълумот оиди масоҳаташ неста, лекин хонаҳош калонай ва ремонти бениҳоят хуб дорад. қарор аст дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон, доми 33. нархаш бо маслиҳатай касе хонахари конкретни боша, занг зана я чи савдош мекунем, мега соҳибаш. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Чаманзор. 6 сотиқ замин мебошад, 2 дар хона дорад, баня, кухни, ҳамаш дар дурун шай. дар наздикиш мактаб, больница, срочно фурӯхта мешавад. нархаш бошад 130 000 сомонӣ ва ҳамсояҳош об доранд. обша бе ягон мушкилӣ гузаронда мешава. барои молпарварӣ ҷои беҳтаринай. документошам ҳамаш 100%, ягон проблема надорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои автоцентр, пушти прокати 63. касе надонад, автоцентр и поёни саховат мебошад, повороти Гулбута. якхонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 4 ошона иборат аст. хона коробкаи перегородка кардагии хона, боз подвали алоҳидаи калон дорад. хонаи зур, ҷои зур назди роҳи калон, об, свет, канализатсия шаҳрӣ. ҳуҷҷатош 100%, дом техпаспорт дорад. нархаш 155 000 сомонӣ. рақамо дар рӯи экранай, рақамҳои агентства мебошанд. боз агар ягон варианти дигарам хоҳед, марҳамат муроҷиат кунед, дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира бо масоҳати 20 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. обу канализатсия дар хона ҳаст, свету об доимӣ, ҳуҷҷатҳояш тайёр. қарор аст дар Гулбаҳор, кӯчаи Истиқлол 226 дар сеюм ошона. нархаш 85 000 сомонӣ мебошад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ. ира шумо ба ҳазур метавонед ба духонага табдил кунед. дар ҳафтум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонтай, коробка ва сохтмони бинорам айни ҳол рафтестай. қарор аст дар 18 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 150 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. салом алейкум бародаро, хоҳаро. ман учаями бачаа Каюмарс. бачаи ма 7 солаву 3 моҳая касали раги хунай, остри лекоз. 1 солу 6 моҳ шуд ки ами касал бачаати ма гирифтор шудагай. 1 солу 6 моҳ да чизе доштем надоштем, ҳамаш тамом шуд. дигар шароити личени кадан надорем бачаатмона. хайр, мо ҳар рӯз да ҳами қараболо хоҳем, бугу мешавад. хонаи дуюмон шудагай ами қараболо. илтимос аз шумо як хоҳиш дорам, бачааки мара ёрдам кунед. ина почаоша бинен ҳозир тромботитош кам шудагай, ами хеле хунош ами хешудагай, хунуш камай. ҳамаи касалуш авҷ гирифтай. ина даҳанша бинен, даҳанакош ама яра хунама.
чашмакошам ам хиҷазӣ чидага, таноошам ам сиёҳ кабуд чидага. илтимос касе ки шароит дорам бачаак мара ёрдам кунад, чен имкон савоб мегирем. худованд ҳамаактонда баракат бития. касе ки дар ҳаққи бачаакм дуо кунем. хай модар ки худованд модарат кард, фақат мегӯй ки фарзандам солим бошад. хай ҳамаактонда ҳазор раҳмати калон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе духонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. қарор аст назди парки Саховат. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ. нархаш 185 000 сомонӣ. боз муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. якхонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона ремонт дорад. дар домои панелни хона ба любой шароит ҷавобгӯ аст. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ. боз савдоам дорад. якхонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои навастройка. доми 10 этажада. таъмири аврупоӣ дар пеши телестудияи ТЭЦ шаҳри Бохтар. қарор аст нархаш 200 000 сомонӣ ва соҳибаш мегӯяд ки камтар арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як этажа ҳавлӣ дар 3 сотиқ замин, 2 дар хона Ховаронда қарор аст. 7 километр. нархаш 150 000 сомонӣ. боз камтар муомилаам дорад ва хона ремонт дорад. мутаассифона суратҳои дарунаш нестай. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Дӯстӣ, ҷамоати Деҳқонобод, маҳаллаи Тоҷикобод. 13 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, ҳоҷатхона, дарахтони мевадиҳанда дорад. об, свет, документош 100%. ҳамавақта ҳастай. роҳи калон қариб аст. масҷид, мактаб дар наздикишай, магазинам, аптека, духтурхонаям дар наздикияй. нархаш 180 000 сомонӣ мебошад. боз муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp, имо ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. духонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. қарор аст дар кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, доми 127 пеши Аддел. соҳибаш мегӯяд ки доми навай якхонагае ба духонага табдил додагиянд. ремонти замонавӣ бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва боз падвалам дорад. нархаш 175 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар Зарафшон, шаҳри Душанбе. духонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошона иборат мебошад. хона ремонт дорад ва нархаш бошад 300 000 сомонӣ мебошад. рақамҳо дар рӯи экранай. и рақамҳои агентстваяи WhatsApp доранд. қарор аст дар Зарафшон 22/3 поликлиникаи 14. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рашт, пештара Ғарб. 10 сотиқ замин, 3 дар хона. ремонт дора ҳама хонаҳош. замин об ҳаст. бо ҳама таҷҳизоташ фурӯхта мешавад. нархаш 240 000 сомонӣ. боз савдаам дорад ва қарор аст назди фурудгоҳ.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қабодиён духонага квартира бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар дуюм ошӯнаи бинои советӣ. Хоная ремонташ навай ва қарор аст дар маркази ноҳия кӯчаи Мирзо Турсунзода. Ду балкон дорад, об дорад, поёнам об дорад. Ҳама шароитош қатъӣ фурӯхта мешавад. Нархаш 165 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. Ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. Агар ягон савол бошад ҳатман дар комментария нависед. То боздид барори кор шумода.